барои чӣ дар корай? И хатогии худмон е. Вақте ки авай хуб ки хушрӯ ки фаҳмондем, тамом. Вай ба худо ҳам даволни, ҳам хирсанд, хушрӯ тез қабул мекунаву ва кортон гарени зӯри бад мерава, мечаспа. Барои вай гуфтум ҳамин борода видео кунам, и чиз мешавада. Ятат хона ремонт мекунӣ, абой зада наметавонӣ. Авай мегата инехе, мисол акатай, падартай. Мисол немехе клекан дар кор, инамеха клекан дар кор. Натониз девонагӣ накар. Хета мисол гизала нагир. Гизала нагир. Инехе ки расты ҳамин гапи мара просто дар калат ба бигир. Мисол ака гапи мара чӣ хе? Ки ҳавай гуфта буд, шояд ҳамин гапи ма кортон биёяд. Ки ман фаҳмода будум. Мисол аҳамият метӣ ки инехе